беш аз 5000 нафар намояндагони ташкилоту идораҳои давлатӣ, ҷавонону наврасон, варзишгарону донишҷӯёни шаҳри Турсунзода дар даст шиору овезаҳо ва парчами давлатӣ гирифта бо ифтихору сарфарозӣ ва рӯҳияи баланди ватандӯстӣ бахшида ба рӯзи парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон роҳпаймоии осоишта доир намуданд. Парчам ва оини парчамдории миллати тоҷик тӯли асрҳо ба сифати омили нангу номуси ватандорӣ мардуми моро муттаҳид ва ба муборизаҳои озодихоҳона ҳидоят намуда ҷиҳати расидан ба озодиву истиқлол нерӯву тавони тоза бахшидааст. маҳз бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ва пайкори созандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон парчами давлатии миллати тамаддунофари мо бо симову ҷилои нав партавфишон гардид ки таҷассумгари гузаштаи шоён ва ояндаи дурахшони Тоҷикистон маҳсуб ёфта рамзи озодиву истиқлол, иттиҳоду сарҷамъӣ, ватандӯстиву ватанпарастӣ, ҳуввият ва ифтихори миллии мардуми кӯҳанбунёду фарҳангдӯсти мо арзёбӣ мегардад. парчами давлатии Тоҷикистон ҳамчун нишони аз мардуми сулҳхоҳу тамаддунсози мо дар созмонҳои бонуфузи ҷаҳонӣ ва чорабиниҳои сиёсии байналмилалӣ афрохта шуда ифодагари соҳибихтиёрии давлат ва ҷузъи ҷудонопазири ҷомеаи ҷаҳонӣ будани Тоҷикистонро муаррифӣ намуда нишонаи ифтихору рӯҳбаландӣ ва эҳтироми ҳамватанони мо дар арсаи ҷаҳонӣ мебошад. иштирокчиён аз назди бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр тавассути кӯчаҳои марказӣ то майдони Шоҳ Исмоили Сомонӣ роҳпаймоӣ намуданд. яке аз муҳимтарин ҷашнҳои миллии мо албатта рӯзи парчами давлатӣ мебошад. ба хотири бузургдошти рӯзи парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Турсунзода тасмим гирифт ки ҳамоиши имрӯза таҳти унвони парчам рамзи шарафмандии миллат аст доир намояд. дар ин ҳамоиш зиёда аз 5000 ҷавонони касбкори гуногун иштирок варзиданд. ширкати онҳо дар чорабини шукӯҳу бештар замъ намуд. ман хушҳол аз он ҳастам ки дар ҳамоиши имрӯза ки бахшида ба рӯзи парчами давлатӣ буд иштирок намудам ва бо ҳамсолони худ дар даст парчам ва бо таби болида дар ҳамоиши имрӯза иштирок намудем. сипас зимни баромади хеш нотиқон ба ҳозирин аз таъриху тамаддуни парчамдории тоҷикон ёдовар шуда қайд карданд ки насли замони соҳибистиқлолии ватан бо нишон додани маҳорату малакаи хеш дар мусобиқоти сатҳи минтақавию байналмилалӣ ва дигар чорабиниҳои сатҳи ҷаҳонӣ парчами моро борҳо парафшонӣ намуда миллати тоҷикро бештару беҳтар муаррифӣ кардаанд. моро месазад ки аз ин ҳам бештар ба ин арзиши волои давлатдорӣ арҷгузор бошем ва эҳтирому садоқатро ба он афзун намоем. ҳамин тавр ба як қатор муассисаҳои таълимӣ ва варзишгарони муваффақ ки барои баландбардоштани эҳсоси ватандӯстӣ ва хештаншиносии насли наврасу ҷавон саҳмгузорӣ намудаанд бахшида ба ин рӯзи фархунда бо сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода сарфароз гардонида шуданд. сурудҳои тараннумкунандаи истиқлолу озодӣ ва арзишҳои миллӣ ки аз ҷониби санъаткорону ҳунармандони шӯъбаи фарҳанг пешниҳод гардид ба чорабинии идона шукӯҳи тоза замъ намуд.